тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ дар соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷамъиятӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. дар тӯли ин солҳо тоҷикистон на танҳо иқтисоди худро таҳким бахшид, балки дар рушди соҳаҳои варзиш, сайёҳӣ ва эҳёи муаррифии фарҳангу анъанаҳои гузаштагони худ қадамҳои устувор гузошт. дар ин замина ташкили мусобиқаҳои байналмилалӣ ва иштироки фаъолонаи варзишгарони тоҷик дар чемпионатҳои ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ намунаи равшани пешрафти варзиш дар даврони истиқлолият аст. бахусус дар соли 2022 ки бо пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон варзиши миллии тоҷикӣ гӯштин мақоми байналмилалӣ гирифт ва ба як намуди варзиши расмии ҷаҳонӣ табдил ёфт. дар ин замина федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ таъсис дода шуда намояндагиҳои он дар зиёда аз 50 кишвари олам аз ҷумла федератсияи Русия, ҷумҳурии Қазоқистон, Туркманистон, Ҳиндустон, Эрон ва дигар давлатҳои дуру наздик ба фаъолият шурӯъ намуданд. سیوم و 31 آگوست سال 2024 روزهایند که در تاریخ ورزش گوشتنی ملی تاجیکی با حرفهای زرین ثبت خواهد شد. زیرا پس از مقام بین المللی گرفتن گوشتنی ملی تاجیکی اینک مراتبه اولین است که در دوشنبه در جمهوری تاجیکستان چمپیونات جهان اوید به گوشتنگیری برگزار می‌گردد. برنامه نوبتی سیاحی ورزشی از جریان این مسابقه سطحی بین‌المللی منظور شما می‌گردد که همزمان در آن اهمیت برگزاری چنین مسابقه‌های سطحی بین‌المللی در رشد و معرفی ورزش سیاحی مملکت بررسی می‌گردد. ما را همراه باشید. баргузории мусобиқаҳои бо нуфузи байналмилалӣ аз қабили чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ки санаҳои 30 ва 31 августи соли 2024 дар шаҳри Душанбе дар сатҳи хеле баланд баргузор гардид, ба як воқеаи муҳим ва таърихӣ табдил ёфта на танҳо варзиши гӯштингирӣ, балки рамзи фарҳанг, анъана ва ҳунари мардумии тоҷикро муаррифӣ намуд. ҳайати кормандони федератсияи гӯштингирӣ ва намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назм ҷумҳурии тоҷикистон ки тӯли як моҳ шуд ки дар ин чорабинӣ барои ин чорабинӣ гузарондан омодагӣ мебинанд ва дар сатҳи хуб гузашта истодааст ва аз тими мунтахаб бошад ду даста тими мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон дар ин чорабинӣ сафарбар гардиданд ва тими мунтахаб дастаи яку дастаи ду бонувон ва писарон бо машқҳои дастаҷамӣ ҷалб гардиданд ва бо либосҳои яктаки гӯштингирӣ ва либоси варзишии ягонаи тим таъмин гардиданд аз ҷониби федератсияи гӯштингирӣ ва мо ҳам умед дорем ки дар ин чорабинӣ сатҳи байналмилалӣ ки ин нахустин қаҳрамонии ҷаҳон дар таърихи варзиш бо ҳарфҳои зарин нависонда мешавад ки варзишгарони ҷумҳурии тоҷикистон дар ин ҷо медалҳои намоёнро ишғол менамоям ва дар ҳисоби даставӣ ман бо дили пур гуфта метавонам ки дастаи ҷумҳурии тоҷикистон ҷои аввалро ишғол менамояд. То ба имрӯз намояндагии федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ дар зиёда аз 50 давлат қайди ном шуд ва сабти ном шуд ки имрӯз як боиси ифтихор аст ки тими мунтахаби Нидерландия, федератсияи Россия, ҷумҳурии исломии Эрон ки ҳайати тими мунтахаб бо либосҳои ягонае ки тими мунтахаби гӯштингирии Эрон ино аллакай бо либосу бо вайҳои ятакҳои гӯштингирӣ машқу тамрину кори худро шурӯъ карданд. рамзи расмии чемпионат бабри барфӣ рамзи матонат, ҷасурӣ, тавоноӣ ва далериву шуҷоатмандиро таҷассум намуда ба таври рамзӣ ҳамоҳангии зебо бо кӯҳистони тоҷикистон ва мардуми далеру ҷасурашро нишон медиҳад.
این انتخاب باز یک یادرسی مهم است برای حفظ حیوانات نادر و محیط زیستی کشور. در چمپیونات جهان اوید با گوشتنگیری دسته منتخب تاجیکستان 18 نفر ورزشگر در هر وزن 2 نفری نمایندگی کردند که میان آنها شهباز سیدابروف و مولا خلیفاєв از روی وزن 65 کیلوگرم، احمد مسعود و میرزا جمیل رمضانوف از روی وزن 71 کیلوگرم، رحمت الله بیگ فرهادوف و قایم شکرانوف از روی وزن 78 کیلوگرم، عمر رسولوف و حقنظر نظروف از روی وزن 86 کیلوگرم، улуғбек раҳимов ва кароматулло ҳакимов аз рӯи вазни 95 кг, шариф назриев ва шакармамад мирмамадов аз рӯи вазни ҷамъи 95 кг байни мардон ва мадина қурбонзода рӯзигули ҳасан аз рӯи вазни 52 кг, ҷонона назарова ва шоҳида қаландарова аз рӯи вазни 70 кг, мавлуда одинаева ва сабрина холова аз рӯи вазни ҷамъи 70 кг миёни занон буданд. در این مسابقه در وزن 70 کیلوگرم برآمد میکنم و در این مسابقه جودوکاران هم در این مسابقه آمدن از دیگر دولت ها. وزن من از وزن آنها خیلی سبکتر میباشد از سببی که در این مسابقه وزن من نبود. من در این وزن 70 کیلوگرم برآمد کرده شدم. تئوری های خیلی خوب برای این مسابقه. 2 ماه برای این مسابقه تئوری دیدم و میخوام در این مسابقه جای نمونه را استفاده کردم. شام روز اول مراسم افتتاحی رسمی چمپیونات با یک چاره‌بینی فرهنگی پرشکوه برگزار گردید. در این مراسم اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی شرکت ورزیدند. برنامه فرهنگی متنوع که به انعکاس فرهنگ و تمدن بای و رنگین مردم تاجیک بخشیده شده بود، مهمانان و اشتراکداران چمپیونات را با زیبایی خود مفتون ساخت. در جریان مراسم کشاده‌شوی سرور دولت محترم امامعلی رحمان با یکدلانگی به حیث پرزیدنت افتخاری فدراسیون بین‌المللی گوشتنگیری انتخاب گردیدند. اینچنین پیشوای ملت ضمن سخنرانی خود تاکید نمودند که گوشتنگیری رشته ورزش سنتی مردم تاجیک بوده، تاریخ بیش از 5000 ساله دارد و از نیاگان بزرگ ما به میراث مانده است. معرفی کشورهای اشتراکدار با پرچم‌های ملی یک قسمت دیگری متنوع این چاره‌بینی بود که با شهامت زیاد تحت کفکوبی مخلصان صورت گرفت. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که برگزاری چنین مسابقه‌های ورزشی عامل مهم ترغیب طرز حیات سالم، قوی‌تر شدن رشته‌های دوستی میان کشورها و رشد جسمانی جوانان میباشد. چمپیونات در مجموع با اشتراک زیاده از 200 ورزشگر از 63 کشور جهان برگزار گردید که در 9 کاتگوری وزن‌ها 3 وزن برای زنان و 6 وزن برای مردان رقابت کردند. فوند جایزه‌ای مسابقه مجموعاً $400,000 آمریکایی را تشکیل داد. اولین چمپیون جهان اوید با گوشتنگیریش در گذشته ایستاده است که در این مسابقه تاجیکستان را در وزن جمعی 95 کیلوگرم من نمایندگی میکنم و به اولین حریف خود از دولت سربیا غالب برآمدم. پیش میکنم که در دوره دیگر غالب برآمده سزاوار جای اول گردم. ما برای این البته آمادگی دیم. ما پیشکی میدونستیم که حریفای ما از ما وزن‌تر میباید. آمادگی خود را دیده بودیم و اینجا میدان از جای ترس نیست. کوشش میکنیم که غالب بریم. مقام بین‌المللی گرفتن گوشتن ملی تاجیکی باز یک قدم استوار است برای معرفی میراث پرغناوت ملت که میتواند باعث جلب زیادتر سیاحان به تاجیکستان باشد. یعنی تاثیر جهانی شوی گوشتن تاجیکی برای رشد ساحه سیاحی و سیاحی ورزشی به غایت نظررس ارزیابی میگردد.
ассалому алайкум, ман аз Малайзия ҳастам ва ин аввалин мусобиқаи ман дар гӯштингирӣ аст. Рақобат хуб буд ва он ба ман имкон дод ки дар бораи гӯштингирӣ маълумоти бештар ба даст орам. Тоҷикистон макони хубу зебо аст. Мардумаш бошад бисёр меҳмоннавоз аст. Ба мардуми ҷаҳон тавсия медиҳам ки барои дидани ҷойҳои зебову диққатҷалбкунанда ва минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон биёянд. Душанбе я не впервые. Ман дар Тоҷикистон маротибаи аввал нестам. Мардумонаш хело меҳрубону хушсӯҳбат ҳастанд. Ба ман ин хело писанд аст. Чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар таърих маротибаи якум аст ки гузашта истодааст. роҳандозии мусобиқа низ дар сатҳи хело баланд аст. тамошобинони зиёде ба дидани мусобиқа омаданд. мухлисӣ мекунанд ба мисли як ҳамватанашон. дар умум чемпионат бисёр ҷиддӣ гузашта истодааст ва аксар иштирокдоронаш варзишгарони номдор ҳастанд. моҳи майи ҳамин сол ман дар мусобиқаи гранд-слам дар душанбе иштирок кардам ва дар мубориза барои мақоми сеюм бо варзишгари тоҷик мулло Раҷаб Халифаев мағлуб шудам. гӯштингирӣ варзиши хело ҷолиб аст дар нисбати ҷудо. фикр мекунам оянда ин намуди варзиш хело дурахшон аст. ман аз 4 солагиам дар намуди варзиши ҷудо тамрин мекунам ва чун ҷудо бо гӯштингирӣ наздикӣ зиёд дорад, ман хостам дар ин варзиш низ худро санҷам. Решил попробовать. дар рӯзи якуми чемпионат ки варзишгарон аз рӯи 4 вазн то 65, 70, 71 кг ва ҷамъи 95 кг қувваозмоӣ намуданд, дар вазнҳои то 65, 71 ва ҷамъи 95 кг варзишгарони тоҷик Мулло Раҷаб Халифаев, Масъуди Аҳмадзод ва Шакармамад Мирмамадов пирӯзӣ ба даст оварда нахустин чемпионҳои ҷаҳон дар варзиши гӯштингирӣ шуданд. дар вазни то 70 кг миёни занон Гулноза Матниёзова аз ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпиони ҷаҳон гардида, Шоҳида Қаландарова аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои дуюмро соҳиб шуд. бояд гуфт ки баргузории чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон барои муаррифӣ ва рушди сайёҳии варзишии ҷумҳурӣ заминаҳои мусоидро фароҳам меоранд. اولین دوره جهانیه که کشتیگیری برگزار میشه و الان 6 ماهی که برنامه‌ریزی کردیم. اردوی تیم ملی در کشور ایران داشتیم، واسه این مسابقه خیلی تمرین کردیم و اینجا هم از همه کشورها اومدن و مسابقات در سطح بالایی داره برگزار میشه و خیلی با کیفیت. من اولین دوره مسابقه کوراش اینجا مسابقه دادم، چمپیون شدم، چمپیون آسیا و اولین دوره کشتیگیری آسیان اینجا چمپیون آسیا برگزار شد که کشتیگیری سوم شدم اینجا و اینم که اولین دوره جهانیه. انشالله بتونم با خوشرنگترین مدال به کشورم برگردم. پذیرایی خیلی خوبه، ما راضییم و مردمان تاجیکستان مردمانی خونگرم و مهربان هستند و ما اینجا احساس غربت نمی‌کنیم. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ғолибони вазнҳои то 65 кг ва 71 кг медалҳо ва ҷоизаҳои нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингириро супориданд. инчунин барои ҷоизадорони вазни то 71 кг медал ва ҷоизаҳоро раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва барандаи медали биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 Теймур Раҳимов тақдим карданд. федератсияҳои гӯштингирии Тоҷикистон ва байналмилалии гӯштингирӣ нақша доранд ки то соли оянда намояндагии Федератсияи байналмилалии гӯштингириро дар зиёда аз 60 давлати ҷаҳон таъсис диҳанд ки ба рушди минбаъдаи ин намуди варзиши миллӣ мусоидат намуда имконият медиҳад то шумораи мусобиқаҳои байналмилалӣ дар ҳудуди мамлакат баргузор мегардида афзоянд ки дар ин сурат варзишгарони хоҳишманди омадан ба ҷумҳурӣ зиёд мегардад ки албатта зимни омадани онҳо ба Тоҷикистон барномаҳои мукаммали экскурсионӣ таҳия мегардад. таъсиргузории тамошои манзараҳои ҷолибу маконҳои таърихии Тоҷикистон тавре маълум мегардад аллакай назаррасанд. вақте ки онҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон даъват гардиданд, ба онҳо экскурсия ки ба самти қалъаи Ҳисор ва шаҳри Норак ва ба ҷойҳои таърихие ки онҳо мақсад хоҳиш карданд ба аз ҷониби Федератсияи гӯштингирӣ
آنها و ریاست شهر دوشنبه با نقلیات مخصوص و کارمندان مخصوصی که در هم ساحه وابسته کرده بودند همشون با اکسکورسیا تامین گردیدند. همین گونه مسابقه‌های سطح بین‌المللی میتواند که زینه به زینه معرفی گوشتگیری رو در سطح بین‌المللی زودتر معرفی کند و رابطه دولت ما با این کشورها و با این دولت‌ها باز زیادتر شود. номи ман сем аст. аз нидерландия мебошам. ман имрӯз дар вазни 70 килограмм мубориза бурдам. ин мусобиқаи аввалини ман буд ки таҷрибаи бузурге ба ман дод. ман дар муборизаи аввалинам мағлуб шудам, аммо ман хушбахтам ки дар ин ҷо ҳастам. ба ман тоҷикистон писанд омад. ман умедворам ки ин ҷо боз меоям. чанд рӯзи дигар вақт фурсат дорам ва мехоҳам аз маконҳои зебои тоҷикистон дидан намоям. аз ин рӯ ман хеле дар ҳаяҷонам. ин аввалин сафари ман ба тоҷикистон аст. фикр мекунам тоҷикистон беҳтарин макон барои боздиди сайёҳон мебошад. дар рӯзи дуюми чемпионат мусобиқаҳо дар 5 вазн то 78 кг, 86 кг, 95 кг байни мардон ва то 52 кг ва ҷамъи 70 кг байни духтарон баргузор шуданд. ҳақназар назаров паҳлавони тоҷик дар вазни 86 кг медали тиллои нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингириро ба даст овард. ӯ дар даври ниҳоӣ варзишгари узбек Умар Бозоровро мағлуб намуда қаҳрамони ҷаҳон гардид. Кароматулло Ҳакимов дар вазни 95 кг низ дар як рақобати пуршиддат варзишгари гурҷӣ Бека Гвинешлевиро мағлуб намуда ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфт. дар вазни 86 кг Қоим Шукронов, дар вазни 95 кг Улуғбек Раҳимов ва дар вазни 52 кг Мадина Қурбонзода аз Тоҷикистон соҳиби медалҳои биринҷӣ гардиданд. дар маҷмӯъ варзишгарони тоҷик тавонистанд дар 2 рӯзи баргузории нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ соҳиби 5 медали тилло, 1 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ гарданд. ҳамин тавр нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар шаҳри Душанбе бо иштироки беш аз 200 варзишгар аз 63 кишвари ҷаҳон ва баргузор шудани чорабиниҳои фарҳангӣ ва варзишӣ боис гардид ки Тоҷикистон дар арсаи варзиши ҷаҳонӣ як қадами бузурги дигар гузорад. баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ ки бо иштироки варзишгарон ва намояндагони кишварҳои гуногун сурат мегиранд, на танҳо муаррифии варзиши суннатии тоҷикон, балки як воситаи тавсеяи робитаҳои байналмилалӣ ва баланд бардоштани обрӯи эътибори кишвар дар арсаи байналмилалӣ мебошад. чемпионат дар сатҳи хеле бузург доир шуда истодааст, чун аввалин чемпионати ҷаҳон аст оид ба гӯштингирӣ. гузариши мусобиқа дар сатҳи баланд роҳандозӣ шудааст. дар маҷмӯъ 4 сол мешавад ки ман маҳз аз рӯи намуди гӯштингирӣ тамрин мекунам. соли гузашта низ ба Тоҷикистон омада будам. он вақт низ моро хеле гарму самимӣ истиқбол намуда буданд. ман қариб нисфи кишварҳои дунёро гаштам, аммо ин қадар меҳмоннавозии махсусро ҳеҷ куҷое надидам. Полмира объездила, и, наверное, Таджикистан самый гостеприимный. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамакнун президенти Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки баргузории ин чорабинӣ марҳилаи тозаеро дар шинохти варзиши миллии тоҷикон дар сатҳи ҷаҳонӣ оғоз хоҳад кард ва ҷаҳониён шаҳри Душанберо ҳамчун мизбони мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ беҳтару бештар хоҳанд шинохт. басорамзист ки ин чемпионат дар рӯзҳои омодагӣ ба таҷлили ҷашни истиқлоли давлатии Тоҷикистон баргузор шуда ба ин ҷашни бузурги миллӣ шукӯҳи тоза бахшид ва бо баргузории сатҳи баландаш Тоҷикистон боз як қадами устувор ба сӯи пешрафт ва рушди варзиш гузошт ки бешубҳа ба солимии ҷомеа ва тарғиби арзишҳои волои миллӣ мусоидат хоҳад кард. ҳамин тавр боиси таъкид аст ки баргузории аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар шаҳри Душанбе барои боз ҳам рушду муаррифии гӯштини миллии тоҷикӣ ва умуман варзиши сайёҳии мамлакат такони ҷиддӣ бахшид. хусусан пас аз оне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун президенти
федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ интихоб гардид. ҷавонпаҳлавонони тоҷик аз ин ҳам боз нерӯи зиёдтар гирифта дар чемпионати нахустини ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ натиҷаҳои беҳтаринро ба даст оварданд. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. тоҷикистон ба пеш.